мегӯяд инсон рӯзи қиёмат қадамша аз қабрш мега як қадам зада наметавонад то 4 савола ҷавоб накард. яке аз амоно чиай? яке мин умриҳи фима афно. худо мепурсад чанд сол ҳаётат додам? 60 сол ё 70 сол ё 50 сол. фима афно, умрта дар чӣ сарф кардӣ? ин савол ай бародарон. ин қасам ба бузурги худо ин манзара мешавад. ин фармуда ай, ин ягон анекдот нест. фима афно, умра дар чӣ сарф кардӣ? хоб ира мегӯй ки бояд бугӯй ҳамара. ку дар куҷо сарф кардӣ, чӣ хел кардӣ? ҳамаи инҳоро пеши худо мегӯй. ва баъд ҳамин айб нест, хиҷолат нест ки бугӯй парвардигоро хай мақсад ман ҳамин хел зино кардам, ман арақ нӯшидам, ман фалон кардам. ин бисёр барои ту дигар, унҷа ҳеҷ дастгире барои ту дигар нест, бародари азиз. Понравился выпуск? Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и на уведомления. И расскажите, что...